Боз давоми процедураи CMD Exit клик. Бо пахши дубора ба тугмаи CMD Exit оғоз намоед. Visual Basic оинаи кодро дар процедураи CMD Exit клик мекушояд. пеш аз оператори AND оператори BIP-ро илова намоед. кори кардаро нигоҳ доред. барномаи приветро ба кор дароред. фармони старт аз менюи RAM. ба тугмаи выход пахш намоем. овози садо медиҳад. кодро барои тугмаи привет дохил мекунем. оинаи формаро фаъол кунед. агар он дар экран нонамоён бошад, аз менюи View зерменюи Project Explorer-ро интихоб кунед. пункти FRM Hello-ро ҷудо кунед ва View Object-ро интихоб кунед. баъд ба пахши дубора ба тугмаи привет оинаи кодро кушоед. вай дар процедураи CMD Hello клик кушода мешавад. амалиёти ин процедура дар вақти интихоби тугмаи привет иҷро мешавад. кадом кодро бояд шумо интихоб кард? ин аз он вобаста аст ки чӣ бояд рух диҳад дар вақти пахши тугмаи привет. вобаста ба мақсади мо дар майдони матнӣ бояд матни Привет мир пайдо гардад. ба процедураи CMD Hello клик коди зеринро нависед. TXT display баробари Привет мир. дар натиҷа процедура бояд намуди зеринро соҳиб гардад. дар ин ҷо TXT display номи майдони матнии дохилкунии текстбокс. оператори TXT display нуқта текст баробари Привет мир. дар ин ҷо матни Привет мирро ба хосияти тексти элементи идоракунии текстбокс бахшида шудааст. акнун кодро барои тугмаи очистка дохил мекунем. оинаи формаро фаъол кунед. баъд бо пахши дубора ба тугмаи очистка оинаи кодро кушоед. вай дар процедураи CMD Clear клик кушода мешавад. вазифаи ин процедура аз он вобаста аст ки майдони матниро тоза намояд. пас бояд операторро дар бар гирад. TXT display нуқта текст ба сатри холӣ баробар аст. акнун процедура бояд намуди зеринро дар бар гирад. Private sub CMD Clear click TXT display нуқта текст баробари сатри холӣ. баъд корамонро нигоҳ медорем. бо командаи Save Project барномаи приветро иҷро мекунем. барномаи привет тайёр аст. барномаи приветро ба кор сар диҳед бо фармони старт аз менюи RAM ё бо пахши тугмаи F5.